кард дӯстони арҷуманд. Нахустин қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ дар аввалин чемпионати ҷаҳон аз Тоҷикистон. Шакармамад Мирмамадов бо яктаки сафед, ҳарифаш аз кишвари Камерун Фондиков Косим Мов. ва ин ҳариф бояд барои Шакармамад Мирмамадов чандон монеа эҷод накунад, чун таҷриба ва касбияти Шакармамад хеле олӣ аст. мавқеиятро аз боло доштааст ва ҳалол дар кӯтоҳтарин фурсат аз ҳалоки дарона истифода кард Шакармамад Мирмамадов ва инҷо бо имтиёзи ҳалол даст боло гардид. маълум буд ки албатта касбияти Шакармамад Мирмамадов хеле олӣ аст ва бо осонӣ инҷо ҳарифашро таслим мекунад. خیلی پرداخت خوب بود.